ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марҳамат дар рақамҳои ватсапи экранда рӯй кунен, мо рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ хона, чӣ замин, чӣ мақсад квартира қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. хоб хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд аз шаҳри Душанбе, аз территорияи шаҳри Бухтар, ноҳияи Хуросон, территорияи Ёвон, аз территорияи Фархор, территорияи Вахш, Кӯлоб, Фархор ва Ваҳдат Ҳисор. ва ҳастанд хона квартираҳои фурӯшӣ, духонага, сехонага ҳастанд аз территорияи шаҳри Ҳисор, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Душанбе, шаҳри Бухтар ва дигар тарафҳо. нархҳо сар мешаванд аз 45,000 сомонӣ хона. ва дӯстон аз якта дигар мошини фурӯшӣ ҳаст ва якта дигар ҳаст дарвозаи фурӯшӣ ҳаст, ки вайшан срочнаи обшивни хали навори хуб штага. навори хонаҳои имрӯз сар мешавад аз 45,000 то нархҳои болоша ҳастанд. кадоми шумо дар камхали хона, замин, квартира ҳастанд, рӯи кунем, реклама мекунем ва курси имрӯза бошад 105 сомону 50 дирам. навора сар мекунем, марҳамат, рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз территорияи Москва ва Тоҷикистон бор равон кунанд, намедонам ба ки муроҷиат кунам, ба шумо тавсия метаҳем грузоперевозка акаи Нозимам. ин ака уже таҷрибаи чандсолаи корӣ доранд, ки борои шуморо аз территорияи Россия гирифта ба самти Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Бухтар, мақсад Калхозобод, инам тарафҳои шаҳри Туз, мақсад Данғараву, Кӯлобу, Восеу, инам тарафҳо Шаҳринаву, инам тарафҳо варда мерасад. обшим дӯстон азиз, агар кадоме ки ай 100 кило боло дорад, боршона наги худашон рафта аямон ҷои зистон бора мегиранд. агар шумо айноми канали мо бетонед ки бо салом расонед, дӯстони азиз, ҳар се рақамошро кор мекунанд, ҳар сешта ватсап доранд. мақсад ки ҳар ҳафта ресторан ҳар ҳафта бора рӯй мекунад. ба шумо тавсия метаҳем грузоперевозка акаи Нозима. дӯстон азиз, марҳамат, айноми канали мо салом расонед, марҳамат, метавонед занг занед. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳаст дӯстон, срочнаи қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, дар деҳаи Аҷиб. 8 сотиқ замин маслуҳат дорад, ки 4 хона кардагӣ ҳастае, ки обсветра ҳуҷҷатҳош, дӯстони азиз, 100%. ноҳияи Хуросон, деҳаи Аҷиб, 8 сотиқ замин, 4 дар хона, дӯстони азиз, лаби роҳдаи обсвет ҳастае. ҳуҷҷатҳои хона мега 100% ҳастае. анҷомхона, баня, дарахтони мевадиҳанда, дӯстони азиз, дорад ва ремонтош беҳтарин аст. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, бо бештар маълумотро худтон мегирем. хоб хона мега дастрошна фурӯхта мешавад бо нархи 350,000 сомон, ки боз мегад муомилаи хуби хуб дорад, дӯстони азиз. 350 боз муомила дорад. замини кушод, анҷомхонаву баняву мисол ҳуҷҷатхона адена ва инчунин дарахтони мевадиҳанда ва хонаҳошам ремонт кардагӣ дестем, ки дута видео аст дурунои хонаҳо ва дурунои мақсад ки ошхонаву баняву дигар чизои анҷомхонашон ва ёшам видео кардагианд. ҳад рақамошон кор мекард. якумаш рақамҳои мегафон дастӣ 05 кор мекард ва дуюмаш рақамҳои инаш ватсапдор, инашам кор мекард 07 ватсап. шахсоне ки мехаред, ягон савол дошта бошед, марҳамат, метавонед занг занед. ва одамое ки мисол ягон хонаи фурӯшӣ доред, ягон замин, квартира, мошини хоҳем ки дар канали мо реклама кардан, марҳамат, дар рақамҳои болобуда 20 дарои кунем мо реклама мекардем, дӯстони азиз. ва навора то охираш тамошо кунед, лайкотонро фаромӯш накунед. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. мегзарем ба дим эълони навбатӣ. дӯстон аз як мошини фурӯшӣ ҳастае, ки срочна дар ҳамин видеои хонаҳо мондем. Opel Vectra B, яъне ки сотка. соли бори 1699 ҳастае, ки сӯишвориш газ, бензин, мотори 16 ҳастае, коробкаш механика, ҳолати мошини баъдром беҳтарин аст. мошин идеален сайз, яъне дӯстони азиз, мошин мегӯяд задни камера дорад, ҳуҷҷатош мегӯяд буштага, балонашам ҳолати кори аст, салонашам тоза кай, мошинча мегӯяд нахаду. бештар маълумот аз телефон. нархи мошина мега 33500 мегӯем, боз омада бинед, мега маъқул кунем, арзон мекунем. ва мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвонда, яъне ки Opel Vectra B сотка, дӯстони азиз, яъне ки объёмиёша 33500 боз муомила мешавад. дар ноҳияи Ёвон қарор дорад. ин ҳамин рақамҳои мегафони ҳисобишона 24 соат кор мекунад. дар рақамҳошон ватсапам доранд. кадом метавонед ки мисол дутихари сотка ҳастед, марҳамат, нархи арзон гуфтаест, бо ҳамира муомила мекунад. марҳамат, занг занед. одамое ки мисол ягон хона, замин, квартира дорем, дар рақамҳои 20 реклама мекунем. одамое ки мисол хона харем, дар комментария ҳастем, пешкаш мекунем.
мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки срочное қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар маҳаллаи 8 микрорайон дӯстони азиз. Шаҳри Ҳисорда 8 маҳалла, яъне ки 8 микрорайон. Сехонага квартира ҳастае ки дар 5 ошона қарор дорад 75 квадратни метре. Сехонага квартира дар 5 ошона қарор дорад 75 квадратни метре, яъне ки дуруш бениҳоят кушода қариб ки проекти 4хонага. бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис, об свет доимӣ дӯстони азиз. Назди хона, мактаб, беморхона, садик, ҳама чиз дӯстони азиз дорад. Квартира бо чизи чорааш фурӯхта мешавад. Аз ҷиҳат телевизор, кондитсионер, термис, яъне кухни гарни, обшим намехел чизро дорад, ҳамаш бо чизи чорааш фурӯхта мешавад. ҷои беҳтарӣ ва ремонтҳои замонавӣ. хоб квартира мегӯяд дастрочно фурӯхта мешавад бо нархи 450 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мешавад. чизе ки дар навор дестем, яъне ки бо чизи чорааш фурӯхта мешавад. бо хайхтон мақсад ки маълумотша мегиред бо тамоми чизи чорааш катӣ. сонази ҷошҷои бениҳоят хуб буда, мақсад ки мактаб, мисол беморхона, садик ҳама чӣ дар пеша мегӯяд. якумаш рақамҳои мегафон дастии ахираш 3703 дӯстони азиз ва дуюмаш рақамҳои Россия Тоҷикистон, инаш Вавилон 0332, инаш да WhatsApp дорам. Шаҳри Ҳисор дар 8 микрорайон дӯстони азиз. Марамат на шахсоне ки мехоҳад 450 бо муомила дорад бо ҳама чизи чораш, квартираи беҳтарин бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. Марамат, занг занем маълумотҳои бештар ва аниқша аз рақамҳои поёмда гирем. мегзарем ба чорум эълони имрӯза. дӯстони азиз, дарвозаи фурӯшӣ ҳастае ки оҳанаш ғавсай срочная дӯстони азиз. паҳмиш 355 аст дӯстони азиз ва 355 қадди стойкош ҳастае. баландиш 240 дӯстони азиз. бо бадаи 240 баландиш бо решотка дорад ки бояш 80 сантиметр дӯстони азиз. қадди стойкош ва профилош комплектае. нархаш 5300 сомон. хеле оҳанаш соза ғавсаи хушрӯя дӯстони азиз. мақсад ки срочна фурӯшӣ ҳастае. паҳмиш 355 дӯстони қадди стойкош баландиш 240 бо ҳастае. болошда бадаи 240 бо решотка дорад ки бояш 80 сантиметр қадди профилош ва мақсад ки қадди ҳамин стойкош катӣ. 5300 сомонӣ ҳастае. бо ягон сум муомила мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 9 километр. хоб ин ҳамин рақамҳои тисели соҳибшона 24 соат кор мекунад. дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. нарх қимат неста, темболе ки ғавса каста қадди стойка профилош комплектае. марамат, шахсоне ки мехаринам хеле мисол дар котор бошад, срочная занг занем маълумоти пурраша аз соҳибашон гирем. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар чорраҳаи Файзобод дӯстони азиз. духонага квартира ҳастае ки дар 4 ошона қарор дорад 46 квадратни метре. бо об свет таъмин ҳастае. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ва ремонтҳои хубам дорад. дӯстони азиз, дом худаш мегӯяд 4 ошона ҳастае. дар 4 ошона дӯстони азиз қарор дорад наздики чорраҳаи Файзобод шаҳри Ваҳдат. бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ дӯстони азиз. баъда ремонт кардан мегӯяд. ҳоли ягон кас зиндагӣ кардагӣ нест. ремонтшо мегӯяд нав кардагӣ ҳастем. баъда ремонт ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. хоб дастрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 340 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила ва савдо мешавад. хоб ин ҳамин рақамҳои дастишон, рақамҳои соҳибшон бо WhatsAppшон. марамат, шахсоне ки мехарем занг занем маълумотҳои пурраша гирем. одамое ки ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ доред, яъне ки квартира, замин ё ки хонаи замин ё квартира, мошин, ягон чизи дигар хоҳем ки дар фурӯш монда, дар рақамҳои болобуда 20 дарё кунем, мо реклама мекунем. ва одамое ки мисол хонахар, заминхар, квартирахарем, агар дар ҳамин навор наёфтем, дар комментария мо нависед ки аз куҷо ба шумо лозим аст, мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. лайк аз ин навор то охираш тамошо кунем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае. қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар назди заводи Симба гуфтагӣ ҳастае. соҳибшон 2 сотиқ замин маслуҳат дорад ки 4 хона кардагӣ ҳастае ки бо ремонтҳои замонавӣ, об свет ҳастае. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис, гирди хона, пол ниход маҳкам, кухни, гарнитур, об свет мекунад доимӣ назди заводи Симба. хона ҳай заминш майдаке, мақсад ки беҳтарин расход кардагӣ ҳаст. хона фасон. дастрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 410 000 сомонӣ ки бо мегӯяд муомила ва савдои хубам мешавад. чойлоби ангур дӯстони азиз, мақсад ки хона хай беҳтарин сифатае. ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшон. ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ тариқи телефон, мақсад ки занг занем бо ай соҳибшон пурсида гиред. то қад суми холи ҳастае, алиш балиша мешавад. маромат, тамос гиред.
мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар деҳаи Кӯлобод. Ҳамин хел соҳибшон наисиям. 5 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 4 хона кардагӣ ҳастае ки обсвет ва ремонтшон со дӯстони азиз. 5 сотиқ замин, 4 дар хона, ошхона, баня, кухни. Хуб, хайлам хел шароитҳои зиндаги катӣ. хона мега дастфирошона фурӯхта мешавад бо нархи 240 000 сомонӣ ки боз мегад муомила мешавад. дута мегад калид дорад, 5 сотиқ замин дорад, 4 дар хона, гидаш маҳкам. Хай мақсад ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. нархи хона 240 та бо муомила дорад дар ноҳияи Ёвон деҳаи Кӯлобод. дӯстони азиз, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед ягон саволо зиёдтӣ аниқтар кардан дар рақамҳои поёмда аст тисел 769 занг занед маълумотои пурра аниқтар то қасуми хулия марама. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ дар Гулбутаб назди литсей. дигар маълумотои пурра тариқи телефон. 3 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 4 хона кардагӣ ҳастае ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, калидор ва ремонтҳои замонавӣ, гиди хона, полни худ маҳкам, обсвет, кондитсионер ва дигар чизҳои даркорӣ. хоб хона доушуна, проектсиона, ремонтшон беҳтарин аст бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. хона мега дастфирошона фурӯхта мешавад бо нархи 600 000 сомонӣ ки боз мега муомила мешавад. нархи ҳамин хона 600 000 сомон аст бо мақсад ки савдо мешавад. ин ҳамин рақамҳои соҳибшона ягон савол то моша ягон маълумоти иловагӣ хоҳед нагар фаҳмида шумо занг занед ба шумо фаҳмода метиҳам. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ дар маҳаллаи Дарёбод. дӯстони азиз 3 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 4 хона кардагӣ аст ки хона дӯстони азиз мақсад ки коробка аст. хона мега дарош мега 10 ба 10. хоб 4 дар хона дӯстони азиз дорад. хоб таххона дорад дӯстони азиз подвал мақсад. хоб инам хеле чои лозимӣ 50 квадрат кадом хонаиша гуфтааст ам хел маълум надонистам. ва хона обшим коробка аст мақсад ки рангу бор ам хел коро мекунем мисол дигар хурӯш кардагӣ аст. нархи ҳамин хона 245 000 сомонӣ аст боз муомила дорад. 245 та ва на ҳоҷатхонамаш адил аст ва ҳоҷатҳои хона ҳамаш ҳаста мега соҳибшон. срочно фурӯшӣ. ин рақамҳо мегафони соҳибшон ягон савол ягон маълумот хоҳед марамат занг занед. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Фархор дар наздикии заправкаи топ гуфтагӣ аст ки торда заправкаи торда. дӯстони азиз 7 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 3 хона кардагӣ аст. хонаш коробка аст мақсад ки болош мепӯшонӣ медуроӣ як ранг бор карда зиндагӣ мекунӣ болош нопӯшонда. ноҳияи Фархор наздикии заправкаи топ яъне ки тор. дастфирошона мегад фурӯхта мешавад бо нархи 60 000 сомонӣ аст боз муомила дорад. дар рақамҳо дасти мегафон марамат занг занед. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ доми 7 ахтар. дӯстони азиз мақсад ки бозори Корбон доми 7 ахтар. духонага квартира аст дӯстон ки дар 8 ошона қарор дорад 60 квадрати метр. боб свет таъмин аст ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва ремонтҳои беҳтарин. шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ пеши Корбон мақсад ки доми мағозаи 7 ахтар аст. бо худтон маълумот дӯстони азиз бо мақсад гирем. нархи квартира мега дастфирошона фурӯхта мешавад бо нархи 480 000 сомонӣ ки боз мегад муомила мешавад. бо баъзе чош мегад фурӯхта мешавад ки ҳамаша наметавонад баъзе чош мегад фурӯхта мешавад. ин ҳамин рақамҳои ва видеои соҳибшон ахираш 7172 шахсоне ки мехаред ягон саволу иловагӣ дошта бошем занг занед маълумотша гирем. фақат илтимос мега харидории конкретна. мегзарем ба 12 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст дӯстон ки хонае қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар маҳаллаи Абдураҳмони Ҷомӣ яъне ки деҳаи Пашадара. 6 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 2 хона кардагӣ аст. дӯстони азиз нархаш 45 000 сомонӣ аст. не ки об надора мега дӯстони азиз свет дора мега не ки об надорад. хоб дӯстони азиз 2 дар хона аст қатъи кухни ва ҳаммомай. хоб мақсад ки дуруш беремонт аст. нархаш 45 000 сомон аст. рақамҳошо мондагӣ марама шахсоне ки мехаред занг занед. мегзарем ба 13 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ поёни Корбон.
дӯстон аз духонага квартира ҳастае ки дар якум ошона қарор дорад 45 квадрати метре бо об сфеи таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни термиз ремонтш мегӯяд нав кардаги ҳастасон аст бо ҳама чизе чораш мегӯяд фурӯхта мешавад роҳи калон мегӯяд 60 метрсон азиз маршрути 41 52 56 27 5 42 мегзарад достони азиз ҳама маршрут обш мегзарад техпас мега дорад ремонтҳои беҳтари обсветасия ва канализатсияи шаҳриам дорад дастфирӯшам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 350 000 сомон ки боз мегӯяд муомила мешавад 350 муомила савдош дар назди квартира марамат ягон шахсоне ки мисол ягон маълумот мехоҳед ягон иловагӣ ягон чизи дига метавонед занг занед одамое ки мисолам хали хонаҳои фурӯшӣ доред ягон квартира замин мошин ягон техника ягон компания хоҳем ки дар канали мо реклама кардам марамат дар рақамҳои боло буда 20 рӯй кунед мо реклама мекунем дӯстон азиз хоҳиш мекунем лайкҳо зазанед фаромӯш накунед навори то охираш тамошо кунед мегзарем ба 14 квартираи фурӯшӣ квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар ноҳияи сино дар пушти гаи мегӯяд пеши балинса балх духонага квартирае дӯстон дар 4 ошона қарор дорад доми 14 ошона ҳастае ки 50 квадрати метрае духонага квартира дар 4 ошона доми 14 ошона ҳастае 50 квадрати метрае бо обсвеи таъмин ҳастае ҳоҷатхона ошхона баня кухни темиз пеши дом дута мактаба мегӯяд садик гимназия бозор беморхона ҳама чи ҳастае сонат бо чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад нархи квартира 460 000 сомон ҳастае боз мегӯяд муомила савдо дорад марамат рақамош ҳастае мегафон занг занед одамое ки доред хонаи фурӯшӣ мекунем хоб ин буд навори имзои мо то видеои